Шумораи хурди аҳолии Тоҷикистон аз норасоии шадиди нерӯи барқ дар давраи зимистон азият мекашанд. Норасоии нерӯи барқ ва дастрасии он, хусусан дар хоҷагиҳои камбизоати деҳот, эҳсос карда мешавад, ки ҳиссаи калони хароҷоти истеъмолиро барои нерӯи барқ масраф мекунанд. Муаммои мазкур пайгирии андозагирии гендерӣ муҳим дорад, зеро вазифаи асосии тайёр кардани таом, нигоҳ доштани гармӣ ва ташкили шароити бароҳат дар манзил чун анъана ба зиммаи зан вогузошта шудааст. Бисёр стратегияҳои беҳтар кардани дастрасии аҳолии деҳот ба энергия вуҷуд аст. Стратегияи асосии Маркази экологии ҷавонон ин дастгирии намудани тиҷорати занон ва фаъолияти деҳқонии онҳо дар назардошти баланд бардоштани масъулияти экологӣ, вусъат додани ҳуқуқҳо ва имкониятҳои занон дар идоракунии захираҳои табиӣ, аз ҷумла захираҳои энергетикӣ мебошад. Дар видеои мазкур мо дар бораи мисолҳо, татбиқи манбаъҳои алтернативии энергия ва самараноки истифодаи онҳо аз ҷониби занон дар деҳот ҳикоя мекунем. Ин мисолҳо нишон медиҳанд, ки занон чӣ гуна дар идоракунии захираҳои энергетикӣ дар маҳаллаҳо ҷалб шуда метавонанд. Маркази занҳои мо ба дастгирии бизнеси занҳо масъул аст. Мо семинарҳо оид ба нақшагирии бизнес, маркетинг ва устувории хоҷагии деҳа мегузаронем. Мо як кумитаи энергетикӣ, пешбурди манбаъҳои барқароршавандаи энергия барои рушди тиҷорати занон, коркарди маҳсулоти шир, кишоварзӣ, пухтупаз ва ниёзҳои санитарӣ таъсис додаем, ки шумораи зиёди занон барои бизнес ва оилаи худ таҷриба ва фоидаи калон мегиранд. Ин ошхонаи афтобӣ, ки шакли параболӣ дорад, дар деҳот хеле қулай аст. Ин асбоб назарфиреби нури афтобӣ буда, обро хеле зуд гарм мекунад ва вақте ки ҳезум нест, дар ин хӯрок пухта ҳам мешавад. Қулай аст хӯрок пухта. Ва баъд, то оне ки мо ин асбобро надоштем, ҳам афтобӣ, ошхонаи афтобиро надоштем, хӯрокпазӣ барои коргарон дар замин хеле гарон буд, мушкилӣ мекашидем. Баъде ки мо инро овардем, хӯрокпазӣ коргарони мо дар ҳамин вай мекунем, дар ҳамин асбоб мепазем, дар ошхонаи афтобиро истифода мебарем. Дар ин ба ғайр аз хӯрок пухтан, вақте ки афтоб ҳаст, об гарм мекунем, мисол, хӯрок мепазем, нон ҳам пухтан мумкин аст. Одатан дар деҳа барои тайёр кардани хӯрок одамон оташдонҳои на он қадар хуби каммасрафро истифода мебаранд ва барои истифодаи ин оташдонҳо хеле бисёр ҳезум сарф мешавад. Дар як моҳ барои ҳезум аз 50 то 100 сомон маблағ хароҷот мешавад. Дар ҳолати набудани маблағ барои ҳезум ба даст овардан, буттаҳо ва дарахтон бурида мешавад ва ин ба муҳити атроф зарар мерасонад. Мо айни ҳол дигар оташдонҳои каммасрафро истифода мебарем. Онҳо манфиати зиёд доранд: то 30% паст кардани истеъмоли ҳезум ва коҳиш додани буриши буттаҳо мебошад. Камшавии гази карбонро то як дараҷа кам мекунем, камшавии дуд, беҳтаршавии гигиенаи ошхона, сарфи сӯзишворӣ ва энергия кам мешавад. Цехи дӯзандагии мо на анқадар калон аст. Дар цехи мо 15 духтар кор мекунад ва мехонад. Мо энергияи офтобиро барои рӯшноӣ ва барои як мошинаи дӯзандагӣ истифода мебарем. این تجهیزات آفتابی خیلی کار ما آسان میکند. در وقتی که برق نیست ما میتوانیم انرژی آفتابی استفاده بریم. این چنین ما ونتیلاتور و چراغ آفتابی را استفاده بریم. این تجهیزات ها زندگی ما را خیلی آسان میکند. Деҳот мо барои сӯзишвории зимистона тапак истифода мебарем. Тапак камтар камёб аст. Азбаски ӯро ҳамчун пору барои заминҳои худ истифода мебарем, ангиштро ҳам истифода мебарем, лекин ӯ хеле гарон мебошад. Дар айни замон партовҳои кишоварзие ки метавонанд барои сӯзишворӣ истифода шаванд, мо онро гирифта дар хона ҷамъ карда барои сӯзишворӣ истифода мебарем. Роҳи берун аз вазъият ин истеҳсоли брикетҳо мебошад, ки он аз пору 30%, хоки ангишт 30% ва партовҳои истеҳсолоти кишоварзӣ ва аз арамайда 30%-ро ташкил медиҳанд, тайёр менамоем. Гарм мекардем, свет набоша ҳезм карда буд. Ҳозир мана ҳамин чиза мондан, кай ки боша оби гарм ҳаст, ҳамин обтоба гарм шудааст, кӯдакои оббозӣ карсодем, ҷамъошӯ карсодем, деги тавоқ мешӯем. Кай ки зарур боша оби гарм ҳаста. Ҳоло чиз боша, гарм боша, ҳамин дастона месӯзона. Хунук бошаям гармака меиста. Истифодабарии нерӯгоҳи афтобӣ, обгармкунакҳои афтобӣ, шамолдиҳандаҳои афтобӣ ва чароғакҳои афтобӣ, ошпазхонаҳои афтобӣ шароитро барои соҳибкории хурд беҳтар намуда ва кори занонро дар деҳот хеле осон мекунад.